Ака, кадом шаҳр заказ мекардӣ? Аз Санкт-Петербург телефон заказ карданга, телефони Samsung Galaxy A55. Ман телефони Samsung Galaxy A55 нишон табиата. Samsung A55 ай памяти 8 ба 128 цвет насини Вьетнам заказ кардагаем бародармон. Нархошон дар Telegram канал ҳамаш подробно гуфтаги ай. Якам 128 агар заказ кардагам ва оз мебинем ки подарка якам чӣ буре. Ака, дар видео бутови чӣ хела бу? Мегум, дар YouTube бутови чӣ хела? Инаи тағаз заказ кардагиам ва оз мебинем ки подарка якам чӣ мебинем подаркора. Так, подарка якам мебинем. Подарка яка чӣ бромад? Биё, камера чӣ? Так. А подарка якам бромад якта наушники беспроводной. Ин ака насиби худ якта наушник беспроводной бромад. Ин ахи наушник брат. Худо хоҳад, хатиш мегирем, упаковка мекунем, равон мекунем. Рӯзои нағзда истифода кунед, ака, хуб? Ва дар магазини мо телефонҳо омадагиам, телефонҳо, планшетҳо омадагиам ва ҳамчунин планшетҳои новинка омадагиам, чи хеле бе ҳамаша тиамира. Нигоҳ кун, планшети уми омадагиай, планшетай дизайнаш ба дизайни Samsung Galaxy S23 Ultra монандай, 128 ба 8 мешавад памяти планшет. Планшет да дрни да чи вай комплект чи дора? Чехолои инам хеле дизайнерский дора, метавонед ки чехолша бо снимать кунед, просто так истифода кунед. Ва як тега хеле сумкача дора. Ин планшетҳо барои кӯдакҳое асосан, кӯдакҳое ки мақсад нав мактабхон мешаванд, мактабхон нашидагиянд, барои ҳавайҳо инам хеле сумкача дора. Дар ин сумкачаш чи ай? Якта клавиатура дора, клавиатураш ранг MacBook бо хеле чи дора, эй? Лазер дора, метавонӣ как мишка истифода кунӣ. Якта дигар ручка барои расмкашӣ, пасмкашӣ дора ва дар комплект бо чӣ дошта будаи? Ҳай, якта дигар бо подставка дора, подставка ҳай. Просто мемонӣ, хе планшета рост мемонӣ болои столда, истифода кардан мегирӣ. Якта переходник, якта дигар блок, кабел, скрепка барои симкарта бировардан. Планшетро метавонед ки, мисол, кӯдакҳо метавонанд ки дар YouTube ягон мультфилма, ягон дарса, видеоурока метавонанд ки тамошо кунанд. Дар магазини мо кадоме ки телефон мехарад, вай фарқ телефонша 40 ҳазора ё ки телефон 150 ҳазора, якта подарка мегиранд. Бо якамон боша, якта дигар телефон гирифтаган, телефони худ чи плес. Здрасте. Здрасте, брат. Здрасте. У меня есть подарок для кого, кто покупает телефон, плюс плюс подарок. Вот, возьмите свой подарок. А, это не первый раз, да? Не, я просто проходил мимо, видел, что. Ага, хорошо. Открываем. Я камон телефон хардаган, телефони Hot C Play, телефони бюджетный, дар байни Infinix ай. А подарка я камон брома якта айнак, очки. Вот, брат, сам, сами выбирайте, пожалуйста. Любой. Ва о якара бикаш. Рақамҳо дар болои экран, кадоме ки телефон дар кор мешавад, доставка даруни Москва, ҳама метрош, доставка любой шаҳрҳои Россия ва доставка ҳама шаҳр маҳаллии Тоҷикистон ҳастад. Рақамҳо дар болои экран, магазини Реалфон.